якумш ки ӯ сум тада насиб намекунад. Суме надоранд дар дастшон ки раванд ягон чи ифтор кунанд. Ҳамашон ба ов рӯзашона кушодиянд. вақте ки тоҷики худтон шуморо фиреб мекунад ва суми шуморо мегирад, мо чӣ гап занем? ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам. ҳар он чӣ кард бо ман, он ошно кард. ассалому алайкум дӯстои азиз, салому алайкум ба мардуми ғариб. худованд ҳамаи шуморо аз офатҳои заминиву осмонӣ нигаҳбон боша. алал хусус аз ин вабое ки омадагия ҳаматон аз ин вирус эҳтиёт кунед. бисёр як касалии безеб ки мисол тамоми дунё ба ин касалӣ гирифтор шудагиаст. худтонро эҳтиёт кунед, вазъиятҳоро фаҳмидан мумкин аст. ва ман ҳамин ростӣ як навора дар саҳифаи инстаграми муҳоҷир як навор баромад. бисёр ҳам як навори аламовар аст ки мардуми ғариб дар унҷа чӣ хел дар роҳи зеризаминӣ хоб мераванд, дар дастшон ягон маблағ надоранд ва ҳама рӯзадор шом шудагӣ аст. мисол ҳоли ягон ифтор кардагӣ нестанд. бисёр аз ин чи ман бовар кунед намедонам, душвор аст бародаро. вақте ки мо ҳамин навора шумо дар монум як бор бинен хитон ба чашми хитон, баъд гап мезанем ки мисол чӣ гап аст. акай насим нигаҳ кун, мардум ҳамаш дар берун ай нигаҳ кун. дидеса ҳама дар берун дар даруни падзимкай қасам та хурдагӣ ай биқапана то ина гуфтум. ова ин ами нигаҳ ки ҳамаш дар падзимкай нигаҳ кун. нигаҳ ки азоби мардума панад ай оқили сар мекунад, дар ту буч мекунад. ҳама ин ами рӯзадорам бачора нигаҳ ки ту неужин нокада рӯзара шукоидан берун дар нигаҳ кун. ин ами одам душмон кеса кум бля морваме жена мегрехтина намори мабераме кун петух блядь ина грехти муза пиштитина қавдам эсой бедар мундаги не ки ти тогжора мегрезими о емотишон нигаҳ ка кама нигаҳ ка ҳамаш рӯзадора ин нигаҳ ка ихнакира дидеса ҳамаш намиҷа уҷа нокада омада рӯзара нами овқат шукоидан тамомина ягон ташсум надора якумш деюмаш ки ҳамаш гишнанда намиҷа ин авсарда ҳеҷ хӯрдагӣ нестам. ту нигаҳ ки чӣ хел азоб доди мардума биқапан намун духтари майдекита мегӯям. ина ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам. ҳар он чӣ кард бо ман, он ошно кард. дӯстони азиз, воқеан ҳам вақте ки ин навора тамошо кардем, чӣ хел худтон шоҳид шудем ки муҳоҷирои бечора ҳамватани худмон, ҳамон нафаре ки тоҷик аст, бегона нест, дар нимаи роҳ онро партофтагиай ва ӯ суме ки он одам гирифта гурехтааст. бечора ҳамаш рӯзадор дар роҳи зеризаминӣ
мехобанд ва бо ҳамун милисоӣ ки мебианд бо ҳамашон бечоро мегирезанд аунҷа ки дар дасти о нафтанд. дигар тараф ба кӯчаи Москва сарсону саргардон ҷои хоб нест, аз ҷои хобшон пеш кардиянд. ҳамиҷа гап мезананд ки мо муроҷиат кардем ба ҳамун отделе ки ҳамунҷа ҳаст, мо муроҷиат кардем, гуфтем ҳамин хел як нафар моро фиреб кард ва суми моро гирифт, гурехт. мисол мо ҳозир ҷои хоб надорем, хӯрданӣ надорем, ҳама рӯзадор. дар ҷавоб ҳамун кормандони милисае ки дар Москва ҳастанд мегӯянд вақте ки тоҷики худтон шуморо фиреб мекунад ва суми шуморо мегирад, мо чӣ гап занем? Адел мере, адел да мега ки тоҷики худту ки хелия мега, дига мо чӣ буге мега. ин ай вегаи намози айрӯза даже ҳамин рӯзашкои шид коменданти хобгоҳ омад, карочи сир кард, ина худат гирехтӣ рафтӣ. ина то ҳозира намхе фир гаштаестем, дуруни ҷангал айха хоб кардем. ҷа дақиқи падои падар одам омад, гуфтем падарземӣ нағартем, хесемем падземи да хоб кардем. бо ҷа да милисо омадан хай наҷа хезундамон. Москва да фир гаштаестем. агар ки як бегонаи дигар мекард, агар ки як миллати дигар ба шумо мекард, хай дигар гап буд. вақте ки тоҷики худша фиреб мекунад, ин чӣ бадбахтияй? азбаҷое ки шумо дар ҳамин вақти бисёр як вақти касалӣ омадага, як вақти мушкилӣ ки шумо дар ҳамунҷа кор надоред, ҳама хов аст, бекоранд, карантинда шитагиянд, шумо кадоме ки ҳад якқал мисол имкон дора як бародари худша кӯмак кунад, як рафиқи худша мисол ниёз дора, хӯрока чанд қадари ҳаст, ман намегӯм ки мисол да ӯ 100,000 те 200,000 те. ҳамин аз рӯи имкон якдигаримона ёрдам кунем, то ин дараҷа омада расидан, то ин дараҷа паст будани одам, то ин дараҷа худозадагии одама бинем ки ту нахоҳ суми мардум, суми ӯ қад муҳоҷире ки дар онҷа меҳнат кардай, кор кардиянд, сумшона гирифтиянд, гирехтай рафтай бечора дар иҷа мардум дар қади раҳ мондагия, хона надорад, ҷои ақаллан суме надоранд дар дастшон ки раванд ягон чи ифтор кунанд. ҳамашон ба ов рӯзашона кушодиянд, не ки ҳичи надоранд ки бихӯранд, ҳамуҷа камтар як қувватшон шававу мисол ай пайси як кор шаванд. мегӯянд рафтем дар як леста, мегӯянд ҳамун ҷангалда камтар чӣ кардем, ҳамунҷа шитем ки бо гуфтем подозрени да нағалтем, мисол хестем ҳамунҷа подземни ход омадем, ҳамун гузаргоҳи зеризаминӣ омадем ки мисол берун хунукай, мо гуфтем ҳамин ҷои гармтарак, шамолпаноҳ, ҳаминҷа да бестем. ман ростӣ айни ҳол дар ҳамин ҷайби худам 60 сомон дорам. 60 сомон ки ман дар Тоҷикистонам 60 сомон дорам. зиндагӣ ман гузаштаест. онамун муҳоҷирое ки дар ҳамун подземни ход будану гирехтанд, бо биромадан дар кӯчаҳо сарсонанд, дар ҷайбшон ягон маблағ нест, ягон дирам нест, надоранд. зиндагӣ ба ёям гузаштаест. ту беномуси худозадае ки суми ин қадар одама гирифтӣ, зиндагии там мегзара. зиндагӣ ҳама мегзара. худованд то дар насиб буд, агар ки мурдану то дар насиб буд ягон кора надида боша, лоиқ надида боша, ту бе фармони худованд намемириву зиндагӣ ақиб намерава. ҳама вақт ба пеш рафтан мегирад зиндагии одам, ҳамаш ба хости худованда. зиндагии там гузаштаестай, ӯ қасуме ки гирифтӣ. якумш ки ӯ сум тада насиб намекунад. хонавода рӯзе мешавад ки як фарзандат аз оилат, аз падару модар, аз як хешовандот, як одами наздиктарине ки туда наздикай, ки ту ба ҷон азиз дӯст медорӣ, ту нангу номус ҳам надориву, не ки ай ҳамо ҳамин чӣ мебурояд,
ҳамин хел мебурояд ки ту бовар ки дигар ба ӯ хеле сумо даҳчандша мумкин расход кунӣ, дигар фоидат намекунад бародари азиз. вақте ки ин видеоро дидум бисёр як аламовара видеое ки намедонам ин одама дигар чӣ бигем. И агар ки ҳамун бачҳое ки ҳамунҷа будан баъд ҳамин саҳифаи муҳоҷире ки дар инстаграмда ҳастай, ҳамун ягон инстаграма фейсбука ягон чӣ дошта боша, номерои телефонша агар ки донен, шумо мо да фиристен ҳамин номероро ки мақсад гап занем. боҷаха бародарое ҳастанд ки меёванд ҳамин одама ки то мисол он одами бечора дар байни роҳ намона. дӯстони азиз, хубӣ када наметонен, ақлан бадӣ накунен, зарартона ба як кас дигар нарасонен, дасти якдигаритона бигирен. фарқ надора ӯ ай тоҷикистонай, ӯ узбекистонияй, ӯ русай, ӯ дигар миллатай, фарқ надора бародаро, ҳама инсонай. шумо фикри имрӯзаву фикри пагаву рӯзи дигартона накунен. бародари мусулмон бояд бародари мусулмони худша ёрдам кунад. охи ту ман бидонам ки ту ягон каси дигар бошӣ, ягон миллати дигар бошӣ, хай дигар гап. ту тоҷики худта нахо дастгирӣ накунӣ, тоҷики худта нахо кидат кунӣ, дар байни раҳ партоӣ. барои ҳамин хат дӯстои азиз, худтона эҳтиёт кунӣ муҳоҷиро, сабр кунӣ. худованд мегӯяд касе бандаи ман ки сабр мекунад, иншоалло ки подошша мебинад. барои ҳамин хат зинда боше. мо ҳамин хат гуфтем ки метонем када ки шумо мешинохтаен ӯ одама, медонистен ҳамун контактоша, агар ҳамин видеоро тамошо кардаиста бошен, контактоша ман ҳозир ҳаминҷа як номера мемонам. контактҳои ҳамун одаме ки суми шуморо гирифта гирехтагиай дар ҳаминҷа монен. инстаграмаш боша, фейсбукаш боша, аднаклас чизе ки дора ҳамин рақамода мо да равон кунем. мо бачаҳо да роӣ мекунем, бояд ёванд. ин одама ҳатман ки меёванд. худтон эҳтиёт кунед. зинда бошед дӯстони азиз.